салом алейкум бародарони азиз. дар навори имрӯза оши бурида натсионални блюда. салом алейкум бародарони ҷони ширини ман, манам бо шумо ҷомиҷон тв. ана имрӯз дар меню насиб бошад оши буридаи тоҷикӣ. оши буридаи мо тайёр шид, насиб кардагӣ боша. ина дар инҷо салат тайёр кардем. Кам тарак ҷирғоти чернопёстра. Это смешано с сименталом корова. Здравствуйте, дорогие мои подписчики. У нас новые блюда. Это национальные таджикские блюда. Салат. Все есть. Готово. Кутмо тайёр шид. Бисмиллахи рахмони рахим. оши буридаи тоҷикӣ. бародар ёғи оши бурида дар биёр. дилхоҳи хитоӣ дорӣ? Шат накинем, шат гечка. چند روز مروتا ندیدم نمیفهمی چی رنج‌های کشیدم خدا من رو приятного аппетита. оши буридаи ёвонигӣ айда ба хотири анами ош, ба хотири анами меҳмоно, ба хотири лаҳзаҳои ғарибӣ ки давом дорад, ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки лайка дастгирира як комментарияи хуб, ягон камбудша бинависед. воқеӣ сарбаланд бошед. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. Спасибо, дорогие мои подписчики. Не забудем поддерживать меня и мой канал. Обязательно ставим свои лайки. Бисмиллахи рахмани рахим. дар хонаи очамо мегӯ. зинда бошем бародарони тоҷик, узбек, рус. ҳама касами видеоро дастгирӣ мекунем. ай ҳамаи шумо ман миннатдор ҳастам. боқӣ сарбаланд бошен. бигзор ки касе ки дар ҳамиҷа якта лайк мемона, парвардигор ҳамира насибш кунад дар тоҷикистон бираванд ба ҳамроҳи аҳли байташ, модарҷонаш якта ҳамиқа авқоти тоҷикӣ бурида оши буридаш кунад, душинам бихӯранд. касоне ки дастгириам намекунанд, зинда бошед.